ассалому алайкум дӯстони азизу арҷманд. Телевизиони варзиш лоиҳаи наверо бо номи майдони баҳс роҳандозӣ кардааст ва аз ин ба пас маҳз дар ҳамин майдон масъалаҳои мубрами соҳаи варзиш мавриди баҳсу баррасӣ қарор мегиранд. дӯстони азиз, мо шумо хуб медонем ки соли 2020 дар Токиои Ҷопон бозиҳои 32-юми олимпӣ баргузор мегарданд ва мусаллам аст ки дар тамоми олам омодагиҳо барои ширкат дар ин мусобиқаи фароҷаҳонӣ кайҳо шурӯъ шудаанд ва дар тоҷикистони мо низ истисно нест. Риштаи камонбарӣ усулан дар ҳамчун намуди бозиҳои олимпӣ дар ин бозиҳои токиоӣ албатта бозӣ хоҳад шуд. ва аммо то кадом андоза риштаи камонбарӣ дар тоҷикистони мо рушд кардааст ва айни замон ин ришта дар кадом ҳол аст, мо дар майдони баҳси имрӯза ба риштаи таҳлил хоҳем кашид. ва албатта барои як суҳбати вижаву хоса мо намояндагон ва масъулонро ва ҳамчунин намояндагони васоити ахбори оммаро даъват кардаем ки то якҷоя бубинем ки риштаи камонбарии мо дар кадом ҳол қарор дорад. ва дӯстони гиромӣ, ман ҳоли ҳозир меҳмононро барои шумо шинос мекунам. абдулло муҳаммадализода, муовини сардори раёсати тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. мавзуна чориева, сардори шуъбаи варзиши омодагӣ ба бозиҳои олимпӣ, кумитаи миллии олимпӣ. зебунисо рустамова, қаҳрамони ҷаҳон, ҷоизадори бозиҳои олимпӣ ва мураббии хизматнишондаи ҷумҳурӣ ва он нафаре ки воқеан ин риштаро ба оламиён аз ҷониби тоҷикон муаррифӣ кардааст. али муҳаммад мирзоев, раиси федератсияи камонбарии ҷумҳурии Тоҷикистон. саидмурод тураев, директори мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намуди риштаҳои миллӣ. муҳайё маҳмудова, мутахассиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. неъматулло акбаров, пажӯҳишгари мо, ҳамчунин як шахсияти хеле ҳам шинохта, чеҳраи басо ошно барои мову шумо, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Муҳаммад Алӣ ва инчунин намояндагони васоити ахбори омма ки дар ин ҷо барои таҳлилу баррасии ин мавзӯъ омаданд. фарҳод нозилшоҳ, намояндаи радиои овози тоҷик. исфандиёр носиров, намояндаи радиои Тоҷикистон. меҳроб исроилиён, намояндаи радиои ватан ва ҳамчунин ҷамшед олимов, намояндаи телевизиони Сафина. хуш омадед. дӯстони азиз, чӣ гунае ки мо шумо медонем, усулан риштаи камонбарӣ ҳамун риштае ҳаст ки ҳанӯз дар маъхазҳои бузурги таърихии мо ҳамчун бозии миллии тоҷикон ёд мешавад. ва албатта сарчашмаҳои мухталифе ҳам ҳастанд ки гӯёи онанд ки ин ришта аз ҷониби ниёгони мо ба тариқи фарроғ роҳандозӣ шуда буд ва усулан ҳама мардуми тоҷик ба риштаи камонбарӣ шуғл доштанд. агар ба маъхазҳои таърихӣ рӯ меорем, аз давраи сомонёну сосониён то сарчашмаи бузурги таърихии мо шоҳномаи безаволи фирдавсӣ, он ҷо гӯёи ин чиз ҳаст. ва ман нахуст барои собит шудани ин гуфтаҳои боло аз пажӯҳишгар неъматулло акбаров мехостам ки оид ба оне ки воқеан ин ришта дар ниёгони мо ба риштаи камонбарӣ чӣ гуна шуғл доштанд, чанд ҳарфе мегуфтанд ва ҳамчунин як навори кӯтоҳе ҳам дорем ки дар ин ҷо якҷоя мебинем. марамат. сипосгузорам. бо дуруд. шумо дуруст гуфтед ки камонбарӣ ва тирандозӣ яке аз ҳунарҳои суннатии мардуми тоҷик аст ва фикр мекунам бисёр муҳим аст то як назари иҷмолӣ ба таърихи камонбарӣ ва тирандозӣ биандозем, то бибинем ки ин ҳунар ва ин варзиш дар осори хаттӣ, дар сангнавиштаҳо, дар деворнигораҳо, дар артефактҳо чӣ гуна тасвир шудааст. камонбарӣ ва тирандозӣ василаи паҳлавониҳо ва бозиҳои варзишӣ дар рӯзгоре буд ки силоҳои оташ бахсус туфанг миёни қавмҳои гуногун марсум нашуда буд, яъне роиҷ набуд. ҳунаре буд ки паҳлавонон барои дифоъ аз марзу буми худ меомӯхтанд. ҷавонону паҳлавонон дар ҳунарнамоӣ, дар турфабозиҳо, яъне дар бозиҳои шавқовару шигифтангез онро некӯ намоён месохтанд. бавиҷа дар ҳамон замоне ки таҷдиди наврӯз буд, ман фикр мекунам ки ин бозиҳо ба тариқи фарроғ истифода мешуданд дар он ҷо.
зайлҳои гуногун. дақиқан ҳамин аст. Турфабозӣ ё бозиҳои шавқовару шигифтангез ин ҳамон бозиҳое аст ки марбут ба маросими миллӣ ҳастанд ва дар рӯзҳои наврӯзу дигар ҷашнҳои миллӣ баргузор мешаванд. аҷиб ин аст ки камонварӣ як ҳунари хоси ҷанговарон будааст. агарчи асосан онро ҷанговарон меомӯхтанд барои ҳимояи марзубум, аммо дар миёни наврасон, дар миёни ҷавонон ва ҳатто дар миёни кӯдакон ҳам роиҷ будааст ва дар ҳамин бозиҳо онҳо ин ҳунари худро ба намоиш мегузоштанд. дар адабиёти шифоҳии мардуми тоҷик каюмарси пешдодиро, яъне сохтани камонро ба каюмарси пешдодӣ нисбат медоданд. муаллифи наврӯзнома Хаёми Нишопурӣ менависад ки нахустин касе ки тиру камон сохт каюмарс буд. камони вай ба он рӯзгор аз чӯб буд ва тири ӯ аз килк, яъне най ва пайкони тири ӯ аз устухон. баъдтар дигар шахсиятҳое ки ҳамчун камонварони моҳир дар адабиёти мо ба вузӯҳ инъикос шудаанд, Ораш ва ҳамчунин Баҳроми Гур ҳастанд. дар бораи Баҳроми Гур, Ораш ва каюмарси пешдодӣ достонҳои зиёде дар адабиёти мо вуҷуд доранд. бисёр хуб. ман дар тақвияти гуфтаҳои пажӯҳишгар ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки мо шумо хуб медонем ки дар шоҳномаи Фирдавсӣ чӣ гуна ба тариқи фаррох, яъне ин машғулият, ин ҳунар дар ҳунари бузургони мо, дар ҳунари паҳлавонони мо, Рустаму Суҳробу Сиявушу Исфандиёр хело фаррох зикр шудааст ва мо шумо хуб медонем ки усулан ин бозӣ ҳамчун бозии мардуми тоҷик шинохта шудааст воқеан. ва он чизе ки мо дар даврони шӯравӣ дар ин ришта дар шахсияти Зебунисо Рустамова ба даст оварда будем, гувоҳ аз он аст ки воқеан мо дар ин машғулият ҳунари чира дорем. ва ман аз коргардон хоҳиш мекардам ки як порае аз кинофилми достони Рустам ва Суҳроб барои мо шумо нишон бидиҳад дар тақвияти гуфтаҳое ки дар ин ҷо зикр кардем ки воқеан ин ришта риштаи мардумии мо аст. як ҷоя мебинем. Бажан гад бихонанд. Бижан гибауй. Бале. ولیکن حیله سازیم. همت بخواه. خدایا بر این جنگ پایان گذار. اسب بیار. خب فکر میکنم حاجت به شرح و توضیح زیاد نیست. ما این فیلم را 10 بارها دیدیم و واقعا هم اکنون یک بار دیگر معتقد به آن میشویم که هم جوان پهلوانان ما، هم زنان گردآفرید ما چگونه با این مشغولیت دست داشتند و از عهده این هنر به خوبی میبرآمدند. خوش دوستان عزیز، ما مشخص کردیم که این نمودی هست که ما از قرنهای گذشته با آن شغل داشتیم. در دوران شوروی هم چگونه که ذکر کردیم ما با این چیز موفق بودیم، اما متاسفانه حال حاضر حال چنینی هست که خیلی نگرانی کننده هست و امروز در میدان بحث ما انا همین موضوع وضع فعلی رشته کمانبری را مورد بحث و بررسی قرار میدهیم، زیرا چگونه که در بالا ذکر کردیم در پیش بازی های المپیا است و آیا ما امکانی اقلا یک امتیاز را به دست آوردن داریم یا نه؟ من نخست میخواستم از مسئولین کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بپرسم که وضع در این رشته عین زمان چگونه است؟ در برابر دیگر نمودهای ملی ورزش، نمودی کمانوری
ҳамзамон ҳамчун намуди миллии олимпӣ ҳамчун намуди олимпӣ дар ҷаҳон шинохта шудааст ва мо бо ифтихор аз ин намуди варзиш натиҷаи нишондодаи устоди меҳрубон, муаллимаи меҳрубон Зебунисо Рустамова фахр мекунем. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар аз 140 муассисаи варзишӣ дар 4 муассисаи варзишӣ ин риштаи варзиш фаъолият менамояд ва дар 16 гурӯҳ 223 машқварз аз ҷумла 34 бону аз рӯи ин риштаи варзиш ҳамчун варзишгари касбӣ машқу тамрин менамоянд. дар баробари ин бо мақсади эҳё намудани намудҳои миллии варзиш соли сеюм аст ки Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш зери сарпарастии бевоситаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ намудҳои миллии варзишро эҳё намуда истодааст ва соли сеюм аст фестивали бозиҳои миллии варзиш дар қаламрави ҷумҳурӣ доир карда мешавад. ин фестивал дар 3 марҳила марҳилаи аввал дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо, марҳилаи дуюм дар сатҳи минтақавӣ ва марҳилаи ниҳоии он дар сатҳи ҷумҳуриявӣ доир мегарданд. боварии комил дорем бо баргузор намудани чунин фестивалҳо мо метавонем намудҳои миллии ниёгонамонро аз нав эҳё намоем ва ба ин васила варзишгарони касбиро аз нав дарёфт ва онҳоро барои муаррифӣ намудани шарафи кишвари азизамон дар арсаи байналмилалӣ омода ва сафарбар намоем. саломат бошед. ман аз мавзӯънавоно мехостам бипурсам ки хуб вазъ чӣ гуна ҳаст. агар хато накунам мо ҳамагӣ соли 2004 Наргиз Набиева дар Афина моро муаррифӣ карда буд. дуруст аст? соли 2004 буд. дуруст? аз он вақт дигар мо Камалиддинов дар чемпионати ҷаҳон муаррифӣ карда. Пекин 2008 Пекин 2008 хуш бошад. бале бале гап сари ин аст ки онҳо ба имтиёз рафта буданд. аммо ба қавле ки оё бо ҳамун меҳнати ҳалоле ки мо худамон ба чизе мушарраф шудаем ё на? мавзӯънавоно баъз чӣ гуна аст ҳоли ҳозир дар риштаи камонбарӣ? ташаккури зиёд. ин яке аз намудҳое аст ки дар мобайни 20 намудҳои олимпӣ ин камоварӣ ҳам дар он ҷо мақоми худашро дорад. дар соли хеле ки маълумот мегӯяд аз 2008 аз соли шӯравӣ ки ин натиҷаи беҳтарин Зебунисо Рустамова додагӣ то ҳол он як сарчашмаи худро дорад, натиҷаҳои худро дорад, валекин барои оянда, барои чихе ки шумо мегӯяд аз тарафи квота нараванд, аз қувваи худашон гирад, бояд мо масъулони соҳаи кор, масъулони варзиш бояд ҷиддӣ бар ин варзиш сами худро гузорем ки дар оянда бисёр варзишгаро тавонанд берун аз Тоҷикистон вақте ки бисёр таҷриба меомӯзанд, иштирок мекунанд. ман боварӣ дорам ки дар бозиҳои олимпио наметавонанд иштирок карда. кӯшиш дорем ки аз ин намуд ягон варзишгари беҳтарин мо сафарбар кунем. нақшаҳои мо барои машқҳои дастаҷамӣ берун аз Тоҷикистон, мусобиқаҳое ки дар он ҷо ин касо метавонанд аз ҳисоби рейтинг рохат гиранд, ин касоро сафарбар кунем. ягон натиҷаи хубро интизор шавем. дар тақвияти суханҳои мавзӯънавоно ҳаминро илова намуданиам ки дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шӯрои рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш таъсис ёфтааст ва ин шӯро аз соли 2011 инҷониб амалӣ менамояд. шӯрои мазкур тамоми ҳамоҳангии фаъолияти соҳаро дар ҷумҳурӣ пеш мебарад ва худи ҳамин рӯз ҳам ҷаласаи шӯро доир гардид. дар ин ҷаласа мавзӯи асосӣ ин омодагӣ ва сафарбар намудани ҳайати дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба бозиҳои Токио 2020 буд.
навшад ман аз раиси федератсия мехостам мумкин ман як дақиқа дар бораи таърихи камонварӣ гуфта додан ман гуфтанӣ ҳастам ки бо тири ораш мазри давлат муайян карда шуда буд ҳамахене ғайр аз ин бо гуфтанӣ ҳастам ки масалан дар наврӯз иди наврӯз фақат камонварон шурӯъ мекарданд идро ва бо тири худ шоҳи наврӯз интихоб мешуд ки ба ҳамон ҳалқа тиллои афтадагар тангаи тиллои ҳамон шоҳи наврӯз интихоб мешуд барои ҳамин ро гуфтанӣ будам ҳамчун дар таърих ман фикр кардам ки сонӣ мекунам лекин дар баҳс ки бисёр хуб бисёр тақвияти хуб хуб вазъ чӣ гуна аст ҳоли ҳозир вазъ чӣ гуна аст дар риштаи камонварӣ шумо дар боло қайд кардед ки ин намуди камонварӣ яке аз намудҳои қадими варзиши тоҷик мебошад пеш дар ҷанг дар шикор дар тӯйҳо дар маъракаҳо камонвариро истифода мебурданд дар давраи шӯравӣ ман гуфтанӣ ҳастам ки мо чемпионҳои ҷаҳон аврупо чемпионҳои ҷаҳон байни наврасон ҷавонон доштем баъди он нохушиҳое ки вақте ки он нохушиҳое ки дар ҷумҳурии мо рӯй дод мо мураббиён кадрҳои камонварӣ варзишгарон бисёр тоҷикистонро тарк карда рафтанд мушкилӣ бисёр шуд ин намуд умуман то соли 98 дар ҷумҳурӣ набуд маҳкам ман дар тақвияти гуфтаҳои шумо ҳаминро зикр карданӣ ҳастам ки ба гунаи мисол марҳабо шарипова ҳоли ҳозир дар австрия аст александр кириллов дар америка ҳаст гавҳар пулодова дар россия албина камолиддинова дар россия лола валихоҷаева дар россия яъне дар тақвияти гуфтаҳои шумо ки ҳама мутахассисоне ки буданд ҳама рафтанд иллаташ чӣ буд ки рафтанд иллаташ чӣ буд ки онҳо рафтанд чунки камонвариро маҳкам карданд дар тоҷикистон соли 92 иллаташ чӣ буд ки чаро маҳкам чунки ҳамин воқеа шуд тамоми намудҳои тирфаронӣ мутахассисон рафтанд ки кор мекарданд камонварӣ ҳам ба ҳамин намуди фақат мури ҳамон чӣ мондагӣ буд мактаб мондагӣ буд тамом мутахассисон ҳам мудирони мактаб варзишгарон бисёрашон рӯззабоно буданд барои ҳамин тарк карда рафтанд аз соли 1998 то ҳоли ҳозир ба қавле чандин об аз сар гузашт дуруст ҳоли ҳозир чӣ гуна вазъ доред ман чӣ гуфтаниям соли 1998 вақте ки ман раиси кумитаи тарбияи ҷисмонии варзиш шаҳри душанбе таъин шудам ман ҳамин намудҳои олимпиро бисёр намудҳои олимпӣ якташ ҳамин камонвариро аз нав иҳё кардам дар мактаби рақами 2 дар он вақт ман наргиз набиева лола сатторова майя алиева зубайдова фирӯза ҳаминҳоро бо дар хонаҳо мешидан кор намекардем ҳаминҳоро даъват кардем ин намуда аз нав иҳё кардем ҷои кор таъмин кардем аз ҳамин сол ҳамин намуд иҳё шуд ва мусобиқаҳои шаҳрӣ аввал мусобиқаҳои шаҳрӣ мешуд мегузарем баъд оҳиста оҳиста дар вилояти сурх шаҳри хуҷанд мактаби зебниссо рустамова бо дастури супоришҳои президенти кишвар пешвои миллат асосгори суди ваҳдати миллӣ эмомии раҳмон ҳамин намудро мо иҳё кардем дар он ҷо зиёда аз 125 кас ҳозир машқ мекунад дар шаҳри турсунзода ин намудро иҳё кардем шаҳри душанбе ҳозир мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ мегузарад бо дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш исаё ки ман амонҷо кор мекардам ҳамин мусобиқаи ба хотири зебниссо рустамова ташкил кардем ҳамин мусобиқаҳо иҳё шуд кор рафта истодааст аммо проблема ҳозир бисёр баро ки намуди камонварӣ ҳозир проблемаи асосӣ ин дастгирӣ маблағгузорӣ баро ки варзишгар натиҷа тиҳад ва бояд дар як сол аз 250 рӯз мавзуна чорӯе медон ҳозир чӣ хел ки мо дастгирӣ мекардем то 280 рӯз дар машқҳои таълимии варзишӣ бошад на кам аз 18 мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунад анбои варзишка мо метавонем натиҷа пурсем барои ҳамин ҳозир ин масъалаҳо ҳозир чӣ мегӯянд проблеми доғи рӯз аст бисёр хуб ана дар ҳамин ҷо ман аз коргарон хоҳиш мекардам ки як наворе дорем барои мову шумо нишон бидиҳанд инҷоро утоқи корӣ толори тамринӣ ҳуҷраи либосивазкунӣ бигӯем ва ё ба қавле толори хурди универсалӣ барои камонварон муайян кардани ин ҷо бароямон аслан хеле мушкил афтод аммо бо такя ба оне ки ин ҷо як дастаи мукаммали варзишӣ дар риштаи варзиши камонварӣ тамрин мекунанд ин ҷоро тамрингоҳи камонварон ном бурдем
аз рӯи қоида барои камонварон бояд толоре бошад ки тамринкунандагон озод ба дарозии муайяншуда тирандозӣ намоянд, вале баъди сабту суҳбат бароямон маълум гардид ки ин дастаи варзишӣ тамрини масофаи 18 метраро дар ин утоқе ки ҳамагӣ дарозии тақрибан 4 ё 5 метр дорад мегузаронанд, ки ин барои ҳам мураббиён ва ҳам варзишгарон хеле ноқулай ва ҳатто хатаровар мебошад. дар баробари надоштани толори мувофиқ тамрингирандагони мазкур ҳатто ҳадаф ва ё ашёи муайян барои тирандозӣ надоранд ва чуноне ки дар навор мебинед ба ивази ҳадаф аз ба истилоҳ мат ё гилеми гӯштингирӣ истифода мебаранд, ки ин боиси хеле зуд корношоям гардидани тирҳо мегардад ва барои дубора истифода бурдан мебояд онҳоро таъмир намоянд, ки баъд аз ин ҳам тирҳоро тӯлонӣ истифода бурдан ғайриимкон мегардад. мо аз ҳар гуна ашёҳои сохтумонӣ ва умуман дигар ашёҳое ки нигоҳ доштанашон аз нигоҳи санитарӣ дар ин ҷо мумкин нест чӣ бигӯем, ки инҳо ҳам аз набудани ҷой дар ин ҷо нигоҳ дошта мешаванд. вобаста ба ҷои либосивазкунии тирандозон ба ибораи мардумӣ чӣ бигӯем, ки нагуфтанамон беҳтар аст ва ҳаминро бояд бигӯем, ки дар аксари вақт аз сабаби надоштани ҷои хуби либосивазкунӣ варзишгарон маҷбур мешаванд ки тағйири либос накунанд. ин ҷо мо аз гарон будани тирҳо ҳарф задем, вале ҳеҷ имкон надорад ки чизе дар хусуси камонҳое ки бо нархи ниҳоят гарон харидорӣ шудаанду дар ин шароит нигоҳдорӣ мегарданд чизе нагӯем, зеро аз шарту шароити ин мураббиёну варзишгарон бароямон аъён гардид ки касе имкони зуд харидорӣ намудани камонҳоро надоранд. пас чаро барояшон муҳайё насохтаанд ки ақаллан тиру камонҳоро дар ҷои мувофиқ нигоҳ доранд, то ин варзишгарону мураббиён ҳар сол дари кумитаҳои дахлдорро барои таъмин намудани ашёҳои лозима накӯбанд. хулас ин аст ҷои тамрини зимистона ва ҷои либосивазкунии доимиву анбори камонварон. тоҷикон як сухани хуб доранд, мегӯянд ранг бину ҳол пурс. мана хуш марамад 20 декабри соли 2010 ки вохӯрӣ президенти кишвар бо варзишгарон шуд, дастури супоришҳои президент ҳаст оиди масъала дар банди 29 бо дар шаҳри душанбе майдони камонварӣ месохтанд. он вақт Tojpромбанк месохт. ҳамин масъала то ҳол ҳалли худро наёфтааст. ҳамин масъала мо барои гузарондани барои камонварӣ дастури супоришҳои президент ҳамин банди 29 ҳозирам ҳал нашудааст. ман хоҳиш мекардам ки аз кумитаи кор ба ҷавонон ва варзиш, хоб аз маҳсулоне ки ҳамин масъала сару кор дошта, ҳамиро агар ҳал мекарданд, ҳам гузарондани мусобиқаҳо, ҳам ҷои машқ барои ҷои ливоз эшкунӣ ҳамаш ҳал мешуд. ҳамин масъала агар ҳал шавад, ман боварӣ дорам ки боз натиҷаи баланд мешавад. бисёр хуб, навбошад бед як лаҳза намояндагони васоити ахбори оммаро имкон медиҳем ки аз суолҳо ба масъулин бидиҳанд, он гоҳ боз суҳбати худа атрофи бархе аз мушкилоти ҷойдоса идома медиҳем. ташаккур суҳробшо. як саломи хос мерасонам ба ҳозирини гиромӣ, ба иштироккунандагон, ва ман бароям моя ифтихор аст ки бо як нафаре ки воқеан ҳам вақте ки хурд будем нигоҳ мекардем, тамошо мекардем аз оинаи нилгун филмҳои ҳуҷҷатӣ дар бораи ин нафар, ин шахсият, ин қаҳрамон Зебуниса Рустамова, ман изҳори сипос мекунам ва хеле хушҳол низ ҳастам. ва сухан дар бораи он рафт ки то соли 1998 масалан баъдан аз соли 1998 оғоз карданд ба фаъолият ва мутахассисон рафтанд. Сабабашро аллакай гуфтанд ва дар ин ҷо буданд ки анамун намудҳои варзиш аз ҷумла камонварӣ дохил шуд ба анамун намудҳое ки гӯё ки чӣ гӯям хатарнок аст, не нолозим не, расман ин қад шуд дар Тоҷикистон, хатарнок аст гӯё, ҳамчун намудҳои аз туфанг парондан, амин бале. вале бинед ки вақте ки дигар кишварҳо ҳамин кор шуд, вақте давлатҳои иттиҳоди собиқ иттиҳоди шӯравӣ пош хӯрдан, мутахассисони беҳтарин ба дигар кишварҳо рафтанд, ба амрико, ба аврупо, ба дигар кишварҳо, ва баъдан баъд аз чанд сол аллакай ҳамон кишваре ки ниёз доштанд, аз ҳамон кишвар буданд, шаҳрванди ҳамон кишварашон буданд, бо тамоми усулҳо, яъне ки ҷалб кардан онҳоро, тамоми шароит фароҳам оварданд
ва онҳо баргаштанд ва ман намедонам сабабаш дар чи аст ки масалан баъд аз соли 1998 хоб ҳама ором шуд ва тоҷикистон қадам ба қадам пеш рафт дар ҳама соҳаҳо ва чӣ сабаб шуд ки онҳоро хоб ба қавли розӣ накунонданд ва даъват накарданд имконият дошт. аҷибаш ҳам ҳамин аст ки соли 1998 воқеан тинҷи осудагӣ фаровон буд, фароҳам буд. акнун ҳамун марҳилаҳое буд ки бале албатта мо шурӯъ мекардем барои бунёди дилхоҳ майдонҳову рушд кардани дилхоҳ риштаҳои варзиш, аммо баръакс ин маҳкам шуд. шояд ман гуфтанӣ ҳастам, масалан александр кириллов дар амрико, лола валихаджаева дар русия ки то имрӯз тренери фаъолият мекунанд. ғайр аз ин дар фарғона тренери мо агар масалан ба тоҷикистон агар меомаданд, онҳо шароите ки онҳо барои онҳо дар он ҷо ҳаст, онҳо албатта баргашта намеянд, чунки онҳо шароити хубро диданд. масалан маблағгузории вай давлатҳоро диданд ва бинобар имрӯз онҳо шогирдони онҳо имрӯз масалан чемпионҳои амрико ҳастанд, чемпионҳои бозиҳои олимпия ҳастанд ва дар ин шароит чӣ хел мебиёд ҳатто мо масалан барои машқи тамринӣ, барои ҷамъомади машқи тамринӣ маблағ надорем. бисёр масъалаҳое ҳастанд ки чӣ хел гӯям, масалан варзишгар ҳар рӯз бояд хӯрок хӯрад, 8-10 соат бояд ки машқ кунад, лекин вай имрӯз наметавонад, чунки вай таҳсил мекунад ё ин ки баъд аз таҳсил рафта барои хонааш маблағ оварда кунад. мо имрӯз варзишгари касбӣ надорем. қути лоямути фарзандонашро бояд ба даст биёрад. албатта ҳамхел проблемаҳои зиёд ҳаст ки масалан мо варзишгарро ҳамчун варзишгари касбӣ дида наметавонем. масалан имрӯз бинед ансамблҳое ки дар тоҷикистон дар муддати як кӯтоҳ чӣ қадар таъсис дода шуд дар тамоми тоҷикистон. барои чӣ? Чунки дар ҳамун ансамблҳо духтарои хурдам ҳастанд ки имрӯз маблағи аз 500 сомон маблағ мегиранд. албатта вай мерад, чунки вай кори вай, хӯроки вай. имрӯз варзишгари мо наметавонад, чунки вай бояд таҳсил кунад. бисёр хуб. роҷеъ ба ҳамин наворе ки дар ҳамин ҷо дидем, оё ҳамин шароит созгор аст? марамат. ман як назар доштам. баъди он ки наворро бо ҳам дидем ва шарҳи масъулинро ҳам шунидем, ман як чӣ гуфтанӣ ҳастам. тоҷикон бо он пешинаи тобноке ки дар ҳунари камонварӣ ва тирандозӣ доранд, набояд имрӯз дар ин навъи варзиш аз дигари миллатҳо кам оянд. пештар мо аз ин бадтар ҷоҳо аз ин беҳтар надоштем. имрӯз майдони камонварӣ майдони кушод аст. бинобар ҳамин ин мумкин дар зимистони хел бошад ва гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз таърихи бисёр зиёд дорад камонварӣ мегӯянд. имрӯз гуфтанӣ ҳастам ки дар ҷаҳон ва Кореяи ҷанубӣ ҷои аввалро дар тирандозӣ мегирад ки ин мактаби тоҷико ҳаст. техникаи онҳо мактаби тоҷико ҳаст. бинобар ҳамин ҳам мо метавонем имрӯз муаррифӣ кунем дар ҷаҳон. бисёр хуб. набошад суолҳоро гӯш мекунем, хоҳиш мекунем мухтасаран ҷавоб мегӯем. бале, ман мехостам аз ҳамин рӯз бигӯям ва аз муҳтарам раис пурсон шавам ки вақте гуфтан соли 2008 ини дар кумита фаъолият карданашон ин навъи варзиша эҳё кардан ва чун иштибоҳа ислоҳ кардан, ҳамчун варзиши хатарзо вақте манъ кардан, ин як иштибоҳи таърих аст бигӯем барои ҳамин ришта. баъд аз 98. бале, аз 98 ва бибинед баъди чанд сол, аз соли 2008 10 сол гузаштааст ва боз чанд соли дигар гузашта аз қазо роҳбарияти ҳамин федератсиона бар дӯши ин кас гузоштанд ва чизи элементари ҳамин ки оё онҳо гуфта метавонанд ки масалан ба ин варзиш аз айёми туфулият бояд ки ҷалб кард, яъне варзишгарон аз давраи хеле хурд бояд ба ин навъи варзиш шуғл варзиданро оғоз бикунанд. ман воқеан 2 мактабро вақте гузора кардам, онҷо ҳама варзишгарон булуғ ҳастанд ва онҳо аллакай ки он давраи аз худ кардана ба таври зарурӣ аз даст доданд. бисёр хуб. ман набошад дар ин ҷо Саидмурод Тураев ҳам ҳаст, директори мактаби варзишӣ. ман хоҳиш мекардам ки нахуст он кас ҷавоб бигӯяд ки ба суоли Меҳруб ки аз кадом сину сол шумо бачаҳоро барои машғулият ба камонварӣ қабул мекунед? яъне гурӯҳи шумо кадом гурӯҳҳо ҳаст? сину солашон кадом аст? дар мактаби варзишии мо, мактаби маҳорати олӣ мебошад, сини соли наврасу хурдсол иҷозат нест, фақат номзади устоди варзиш ва
устоди варзиш ва устоди варзиш дараҷаи байналмилалӣ метавонад машқу тамрин намояд. бисёр хуб. набошад чаро иҷозат нест? иллаташ чи аст мавзуна ки иҷозат нест? рости гап, ҳар як соҳаи варзиш, ҳар як намуди варзиш ба худаш синни сол дорад. мо наврасон дорем, ҷавонон дорем, калонсолон дорем. агар мо сар вайгем, хубтараш маълима медонад ки аз чанд сола кӯдак метавонад. тақрибан дар намуди бокси мо хубаш аз 10 сола боло, барои ки вақт хурд аст, аз ҳисоби ки вай чӣ мегӯянд, табиати танаи вай ин намуд, ҳар як намудро қабул намекунад. вақте ки кӯдак ба синни мерасад, медонад ки ҳамин чиз барои вай кофӣ аст, дар кор аст, вай метавонад як чиза интихоб кардан. барои ҳамин ҳар як соҳаи варзиш ҳар як синни соли худша дорад, муайяни худша дорад. бисёр хуб. набошад исфандиёрам имкон медиҳед? не як гӯям мактаби маҳораташ олӣ, мақсади мактаби маҳораташ олӣ ин омода кардани дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст. на балки наврасон. имрӯз мана имрӯз бидед мураббии калон, сармураббии камонварӣ нест, барои чи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба мусобиқа нарафту ва худаш мактаби худаш кади рафт. мактаби маҳорат мақсадаш ҳамин мехени? мактаби маҳорати олӣ мақсадаш тайёр намудани варзишгони бо маҳорат ба дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон. барои ин дуюм мактаб аст дар Душанбе, ки дар шаҳри Душанбе, ва мактаб дар онҷо наврасон масъулият ва онҳо бояд ки наврасони худро беҳтаринҳоро омода созанд ва ба ин мактаби маҳораташ олӣ тиҳад. баъд мактаби ҷумҳуриявӣ, инҳо бояд ки тамоми ҷумҳуриявиро назорат, зери назорат дошта бошанд. бисёр хуб. исфандиёра гӯш мекунем. онгоҳ хуб, мехостам инҷо як ду чиз қайд кунам. дар хусуси суннатӣ будани ин варзиш ягон шаку шубҳа надорам, чун дар ёд дорам вақте кӯдак будем дар деҳот ҳатман аз чӯби сафеддор ва бо банд якҷоя карда камонварӣ мекардем. мутаассифона имрӯз камтар мебинам. хуб, аммо то 98 гуфтем ки ин чиз ман буд ва аз соли 2008 фақат ба тариқи квота мо тавонистем ки варзишгаронамонро ба бозиҳои олимпӣ равон кунем. аммо бубинед аз соли 2008 то ба имрӯз чандин солҳо сипарӣ шуда дар ин ҷо ҳам намояндаҳои кумитаи олимпӣ ва ҳам намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон қайд кард ки барои эҳё кардани ҳамин шакли варзиш мо кӯшишҳо карда истодаем. масалан дар 3 соли охир гузаронидани фестивали ҳунарҳои бо варзишҳои миллӣ. 3 сол ман гумон мекунам ки кам нест барои омода кардани варзишгарон, хусусан дар самти варзиши камонварӣ. хуб, ё дигар чорабиниҳое ки ҳаст, лекин аз рӯи ин наворе ки мо дар ин ҷо дидем, гумон мекунам ки ҳамин фестивал, ҳамин шӯроҳо ва дар умум қариб ки натиҷа надода истодаанд. сабаб дар чи аст ки мо баргузор мекунем, мо кӯшиш карда истодаем ки як мушкилиро рафъ кунем, лекин нашуда истодааст. дар ҳамин замина аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ баҳри бунёди мактаби махсуси алоҳидаи намуди камонварӣ аллакай заминаҳои меъёрӣ таҳризӣ гардида истоданд ва боварии комил дорем бо бунёд намудани мактаби махсус, ҷои махсуси алоҳида ва баргузор намудани чунин чорабиниҳои оммавие ки барои ҳавасманд намудани наврасон ва ба намудҳои миллии варзишамо мо метавонем наврасону ҷавонон ё ҳавасмандонро барои намудҳои алоҳидаи варзиш дарёфт намоем ва онҳоро ҳамчун варзишгари касбӣ дар муассисаҳои варзишӣ ба машқу тамрин фаро гирем ва дар ҳамин самт дарёфт намоем чеҳраҳои навро ҷиҳати сафарбар намудан муаррифӣ намудани кишварон дар хоҳиш мекунам муҳайё илова доред? ман хоҳиш мекунам муҳайё як лаҳза илова кунам дар ҷумла. ташаккур. қобили зикр аст ки кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдори ин соҳа барои рушди ин намуди варзиш, оммавияти ин намуди миллӣ ки ҳамчун намуди олимпӣ мебошад, чораҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодааст. дар ҳамзамон дар асоси нақшаи тақвими ягонаи чорабиниҳои оммавию варзишӣ, омодагию солимгардонӣ ва иштироки варзишгарон дар мусобиқаи байналмилалӣ, мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад ки ин ҳам бошад барои пайдо намудани чеҳраҳои нави ин намуди варзиш ва муайян намудани дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва мо ҳамчун мақоми ваколатдори ин соҳа умедвор ҳастем ки ин
чеҳраҳои нав ё ин ки аъзои дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон ки дар ин чорабиниҳо муайян мегарданд дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда ба бозиҳои 2020 ки дар ҷопон баргузор мегардад рохат пайдо менамояд. суола ки воқеан ба корманди кумита равона мешуд бори дигар дар миён бигузорем ки воқеан конкретӣ аст вақте дар ин ришта чуноне ки дар навор дидем воқеан бузургтарин мушкил гӯё ки ҳамаш дар сари риштаи камонварӣ бор шудааст надоштани гӯем ҳатто хонаи либоспӯшӣ ва аз ҳама муҳим ки ҳамон майдон ки раис гуфтанд бигзор корманди кумита посух бидиҳанд ки чаро ҳамон сол дар нақша буду он бунёд нашуд. ман дар тақвияти гуфтаҳои меҳроб як чизи дигарам мехостам илова кунам дар ҳамин ҷо. дар як сол барои рушди соҳаи камонварӣ чӣ қадар маблағ ҷудо мешавад? бояд гуфт ки варзишгарон дар рӯи замини мунфарш. ҳоли ҳозир боз мо навори дигар ҳам дорем, аммо ман мехостам дар ҳамин бора чӣ миқдор маблағ ҷудо мешавад ва он маблағ куҷо мешавад агар риштаи варзиши камонварии мо дар ҳамин ҳол аст? хуб ки ҷавоб мегӯяд? асосан вақте ки сухан дар бораи маблағи ҳар як сари варзишгар меравад, кумитаи миллии олимпӣ танҳо аз барномаҳои кумитаи миллии олимпӣ вобастаанд. Кумитаи байналмилалии олимпӣ, бале, дар ҳар як варзишгаре ки натиҷаҳои хуб доранд мо метавонем стипендия ин касода аз $500 сар мешавад то $1000 ки варзишгарон метавонанд гирифта. ҳар як мусобиқае ҳаст минтақавӣ, ҷаҳонӣ, осиёгӣ ва ё мо пеш аз ҳар як чиз кумитаи миллии олимпӣ метавонад дар чемпионатҳои осиё, ҷаҳонӣ, олимпӣ сафарбар кунад, машқҳои дастаҷим. ҳама кӯшиши ғайраваи кумитаи миллии олимпӣ танҳо барои бозиҳои олимпӣ 4 сола аст ва беғарз вақте ки варзишгар барои тайёр шудан, барои натиҷаи хуб додан бояд ин сар мешавад аз мактаб ва ин натиҷа бояд дар чемпионатҳои берун аз Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бояд ин натиҷаи хуб тия. Бояд ин кас дар рейтинги ҷаҳонӣ битавонад ҷои сазовори ҷой дошта бошад. Баъд кумитаи ҷавонон ҳар як барномае ки дорад барои варзишгар сами худро шурӯъ мегузорад. бисёр хуб. дӯстони азиз, ман як лаҳза хоҳиш мекардам, як лаҳза ба саҳифаҳои таърихро қафо варақ мезанем ин китобро ва инҷо ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Муҳаммад Али ҳузур доранд. ҳамин нафаре ки дар филми Тири тиллоӣ яке аз нақшҳои асосиро бозӣ карданд. ин филм агар хато накунам соли 1980 устод аз ҷониби Саидо Қурбонов наворбардорӣ шудааст. он кас ба ҳайси коргардон буданд дар инҷо. биед якҷоя филмро бибинем. яъне ин филм гувоҳ аз он аст ки мо дар гузаштаи на чандон дур дар ин ришта хеле муваффақ будем. албатта ки достони зиндаи мо зебониссо Рустамова ба ин чиз гувоҳ аст, аммо ба ҳар сурат биед як бори дигар филмро бибинем. хоҳиш мекунем аз коргардон ки филмро барои мо пораи аз ин филм нишон бидиҳанд. В самый последний момент крыло уводит в сторону, как будто кто под локоть толкает. В сторону. В белый свет, как в копеечку, а не в сторону. Таких стрелков знаешь куда? 30 стрел в серию. Вот что такое мастер. 30, понимаешь? Понимаю. Но не получается у меня. Должно получиться. Иначе грош себе цена. И мне тоже. Вот, смотри. Дыши ровней. Спокойно. Молодец. Продолжай. Так. А тут что? Ты возьми несколько выше. Чуть-чуть. Понимаешь? Хочешь попробовать? Боишься промахнуться? Рано, дай на минуту лук. Вон, видишь мишень? Если попадешь, отвезу тебя домой. Отвезете? Конечно. Эй, куда? Ты что, с ума сошла? Отвезете кого-нибудь другого. И в другой раз. Чего уставились? Давайте работать. А ведь правда десятка. устод дар ҳамин ҷо як ҷумлаи аҷиб буд. дар ин ҷо
бинандаҳои азиз, ман хотиррасон мекунам ки устод дар он ҷо нақши ҳасан шарипов нақши мураббиро бозӣ кардан. дар ҳамин ҷо ҳоли ҳозир шумо як ҷумлаи аҷиб гуфтед ки должно получиться, иначе нам грош ценим. дуруст? яъне ман фикр мекунам ки имрӯз мо ана сари ана ҳамин гуфтаи соли 1980 бояд бием. мо бояд ба чизе даст биёбем, вагарна дар ҳоле ки мо чемпиони ҷаҳон дорем, дар ҳоле ки гузаштагони мо машғули ин кор буданд, дар ҳоле ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вежа сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи варзиш ба вежа камонбарӣ ин қадар диққати вижа медиҳанд, чаро мо дар ҳамин ҳолем? иллат суоли матраҳ ин аст ки чаро пас мо дар ҳамин ҳолем. ва устод мехостам ҳамин сафҳаҳоро як маротиб варақгардон мекардед. дар он ҷо чӣ буд? шумо медонед, ман ҳоз дида истодам, аҷаб ҳамин як ҷавони базеби хушрӯ. эҳсосҳои хушрӯ зада. вақте ки ҳоли ҳозирам бад нестед устод? ташаккур. вақте ки Зебунисо чемпионкаи ҷаҳонӣ шуданд, супориш шудагӣ буд аз кумитаи спорт ба кумитаи телевизион ки дар Тоҷикистон, хусусан дар Тоҷикистон, дар бораи умуман хаякун ба номи ба сабаби он ки Зебунисо аз Тоҷикистон биромадагӣ якта филми бадеӣ гиранд ва Марьянов гуфтагӣ якта муаллифи сценарий буданд, сценарий навиштану аз рӯи вай Саидо Қурбонов филм гирифтанд ва роли асосӣ дар ин филм Светлана Петросянц гуфтагӣ, ваям духтари тоҷикистонӣ аз Хуҷанд вай духтарак худаш буд. ҳозир дар Москва дар театр кор карда истодааст. дар филм ҳамин хел сценарий навиштагӣ ки байни мураббӣ ва шогирдаш як меҳру муҳаббат пайдо мешавад. ман афсӯс мехӯрам ки вақте ки ин филма ба навор мегирифтем, ман хонадор будаму хонадор не то ҳоли ягон предложение ба фикрам вақту инҷо майдони баҳс аст, майдони изҳори муҳаббат нест. майдони изҳори муҳаббат дигар ҷо аст. хоҳиш мекунам. хулоса баъд ман мехостам гуфтан ки медонед ҳамун вақт ман ҳозир дар ин байн якчанд филмҳои бадеигӣ ки дар бораи спорт гирифтагӣ шуданд, ба навор гирифтанд, ман иштирок кардагӣ берун ҳам дар Тоҷикистон ҳам берун аз ватан. ва мехостам ки ҳозир сарвари давлат бисёр дастгирӣ карда истодааст кинои тоҷика, маблағгузорӣ карда истоданд ва бисёр чизо тараққӣ карда истод. ман мехостам ки на фақат камонварӣ умуман ва дигар намуди варзишҳоя дар як филмҳои бадеӣ, ин барои ҷавоно, ин барои насли наврас, ин барои ояндаи миллати мо ин чиз дар кор. медонед спорт на он қадар пуле талаб мекунад ки мо дар тамоми ҷаҳон номи тоҷикоро бирорем. санъат, илм, спорт он чизое аст ки на он қадар як пули ночиз қатӣ мумкин ва ин барои тарбияи насли наврас як чизи муҳим дорад. бисёр хуб, саломат бошед. Фарҳод дар ин ҷо суол додани буд. Фарҳод ҷон, хуб, дар ин ҷо масъалаи дигар матраҳ гардид аз ҷониби масъулини Федератсияи камонварии Тоҷикистон. дар ин ҷо гуфтанд ки чанд сол пеш як албатта Тоҷикпромбонк ба уҳда гирифтааст ки як майдон ё ин ки як толоре бояд ки муҳайё созад. хуб, шумо мегуфтед ки ба ғайр аз ин ба ягон ман ҷалби соҳибкоро бошад ё ин ки ман ягон масъуле ҳаст ки шумо муроҷиат кардем ё ин ки дар барои беҳбудии ана ҳамин риштаи варзиш як толор ё ин ки як майдони варзишӣ сохта ба истифода дода шавад. ман гуфтани ҳастам ки оид ин масъала иҷро нашудани ҳамин банди 29 мо ба раиси шаҳр муроҷиат кардем ба наздикӣ бо ки ман боварӣ дорам ки раиси шаҳр дастгирӣ мекунад. аммо то он як навори дигареро бигирем. ман аз коргардон хоҳиш мекунам ки як навори дигаре ҳам дорем дар ин ҷо барои мо шумо нишон бидиҳанд ки мо чӣ майдоне дорем барои машқу тамрини мунтахаби камонварони тоҷик.
шароит ин аст истилоҳе ки қариб ҳар рӯз варзишгарони намуди камонварӣ ба забон меоранд ва таассуф мехӯранд ки дар чунин фазои сарду дағали ғайристандартӣ тамрин мекунанд. ҳангоме ки кормандони мо ҳамроҳ бо мураббиёну варзишгарон сӯи тамрингоҳ равон мешуданд, Фирӯза Зубайдова доир ба ин масъала андешаронӣ кард. вақте ки ай ноҳияҳо мебиям бояд даҳиҷа тамрин кунам. мо нагуфтеастем мо ягон ҷо роӣ кунем, мисол давлатҳои дигар ҳамин ҷои мо дам тамрин кунем, агар шароитиш бошад наравем ҳам ҳеҷ гап не, ҳамин тамрин даҳинҷа кунем. ана ин маконест ки камонварони тоҷик тамрин мекунанд. шумо дидагӣ будем чӣ хел ҷои ифлос буд. ин шит барои як моҳ фақат мебарад. ин шит худаш $100 меистад. агар мо напаронем нав меистад. не ки парондан дар кор. чӣ қадр бисёр парондан ҳам қад тез хурда мешада. бисёри чизо намерасанд. чизи оддӣ мегирем, ҷои тамрин кун надорем. анам қад ҷо дорем ки ҳатто давлатҳои дигар сафар мекунем, онҳо бо тамоми хоҳишашон мехоҳанд ба ин ҷо биёянд. дар ин ҷо фақат мепурсанд ки шумо кай мусобиқа мегузаронед ки мо ба ватани шумо равем. мо аз сабабе ки маблағ надорем, шароит надорем, мо онҳоро таклиф карда наметавонем ба ин ҷо. камонварӣ навъи варзиши олимпист. варзишгарони мо ки дар чунин шароит тамрин мекунанд, пас чӣ гуна метавон умед баст ба дастовард аз бозиҳои олимпӣ? бозиҳои олимпӣ чӣ ки ҳатто барои як мусобиқаи кӯчаки дохилӣ гузаронидан шароит надорем. ин майдон комилан барои машқи камонравӣ созгор нест. комилан ба ягон талабот ҷавобгӯ нест. аммо бибинед ки ҳамин узви мунтахаби тоҷикистон дар ҳамин ҷо машқу тамрин мекунанд бо умеди оне ки дар мусобиқаҳои бузург бираванд, ширкат кунанд ва шаъну шарафи миллати моро баланд бардоранд. майдони стандарт барои камонварӣ дарозиаш 110 ва паҳноияш ба 100 баробар аст. ин тавр ки ҳаст, макони тамринкунии камонварони моро варзишгоҳ гуфтан ҷоиз нест. замоне ки шумо машқ мекардед ҳамин гуна майдон динамо машқ мекардем мо аввал динамо баъд стадиони фронти қади боксёро баъд аз ин майдони камонварӣ мо спартак буд. ин қараболо сеюм корпусаш асту баъд ба гирифтан камонвариро аз онҷо пеш кардан. лекин ман гуфтанӣ ҳастам ки умуман ин чӣ аст? умуман тоҷикистон агар гуфтанӣ бошам, мо масалан дорем дар панҷҳарба чемпионҳои бозиҳои олимпӣ дорем, дар қайиқронӣ дорем. аз худи худамон вобастагӣ дорад ки ҷои худро обод кунему тоза нигоҳ дорем. ин ба фикрам ба кумитаи олимпӣ дахл надорад. ва гуфтанӣ ҳастам ки чӣ дар бораи умуман супориши президент соли 2010 шахсан худи президент дар бораи рушди камонварӣ гуфтанд. масалан ман дар бораи вилояти суғ гуфтанӣ ҳастам ки дар онҷо умуман мутахассис набуд ва ҳамин дар инҷо савол додан ки барои чӣ ин қадар зиёд сол ҳичи нест. мо аввал бояд секция кушодем, якта мураббӣ доштем, баъд аз он гирифта духтарону бачаҳоро гирифта ба семинарҳои мураббигӣ фиристонем ки ин қадам ба қадам бояд равад. ин ҳамаи вай дарав намешад. қадам ба қадам. сони масалан соли 2015 мактаби махсус кушодам. лекин мактаби махсус ҳам бисёр чӣ фикр гӯям кушодам ки акнун оли майдони варзишӣ ҳози лоиҳа тайёр шуда истодааст ва боварӣ дорам ки имсол ҳамон майдони варзишӣ дар вилояти суғ пайдо мешавад. дар ин ҷо 110 120 ба 110 гуфтанд, ҳамон ними ҳамон ҳам барои тамрин бас аст, кифоя мекунад барои камонварон. гапам сари ҳамин ки мо нимашро ҳам надорем. мо нимашро ҳам надорем. ин бисёр албатта инҷо як чизи аҷиб буд. шумо гуфтед ки ин кор ба кумитаи ҷавонон, ба кумитаи миллии олимпӣ умуман рабт надорад. дорад, лекин вай ҳамон хел ифлос керд, мебахши тозагӣ якун омада ихе шиштан дар кор неку ҳама омада ҷои туба кунад ҳама. майдони мунфар шуданаш асфалт. мунфарчияш гап нест меҳроб, гап дар сари ин ки мо вақте ки ин барномаро таҳия мекардем дар инҷо ҳамин барномаи мо ҳам роҳ ба Токио ном дошт ва
در اینجا ما مختصرا اون چیزا نشون دادیم گپ سری اینکه آنها دیگر جا ندارند. واقعا سوربشو گیرومی ما در نزدیکی همین میدانی که اونها تمرین میکنن فوتبال بازی میکنیم با کارمندان و بعضا توپ میره و طرفشون میریم و اونجا حقیقتا پروندن ممکنه. من فیروزه زبیدова در همین حال بسیار اظهار نگرانی کرد که همین که اونها گفته بودن که شما شکست ابزاری ما رو وقتی این جانب میآید اونها دویده برای گرفتن توپ خود میان و این بسیار خطرناک است. سهراب جان حاضر نیست همون میدان، لیکن باوری دارم که همین ساختمون میشود همین میدان کمانوری هست. در شهر دوشنبه مکتب کمانوری هست در نزد مکتب 54 اونها میتوانند و الهیده البته مسافهش نیست در ولایت سوخت هم مسافه 70 متر نیست میتوانند در همون جا رفته مشق کنند. من گمان میکنم که هیچ کس گپ در سر اون که وقتی که آنها را ضرورت سفربر کردن میاد باز هم مبلغ در کار میشود. درست است برای نگهداشت آنها. منظور من منتخب است. وقتی که منتخب رو با مثلا شهر خوجند اگر سفربر میکنیم برای بود و باش آنها مبلغ ضرورت پیش میآید. نه از خوجند هم اومدم و اینجا مبلغ در کار است. به مبلغ نمیشود. اکنون سوالی مطرح گفتن که مبلغ در کار است. اما یک بار میخوام فهمم که جای همون مشکباه و ایکلوسی رو دیدم من حیران که این رو ببخشید خودشون توضیح کردنشون دارن. کی؟ همون ورزشکارا خطره. خیلی ایکلوسی به چیکار مشک میکنه من حیران. تا حال حاضر اگر شما آگاه نیستید من به سهم مبارک شما برسونم که تا حال حاضر انا در همین حالت ها و در همین شرایط اونها مشق میکنن. نه من میدونم در همونجا مسابقه جمهوری بگذارد. حالا دادن برای چیز مربی کلام برای چی راضی میشد که در همونجا مسابقه جمهوری چین کرده که جمهوری بگذاروند وقتی که در نزدش همه قدر میدان ها هست میدان های فوتبال باز هستند برای شید مونده پرده خصوصا در همونجا مشق گپ هم سر همین که وقتی که ما از فیروزه زبیده و همین چیزا پرسانی کردیم ایشون گفتن که ما دیگر علاج نداریم ما جا نداریم. من باور نمیکنم که همین کمیته رو گویا که ما میدان ورزشی فوتبال بازی نکنیم. یگان مراتب مراجعت کردن یا نه عبدالله؟ ما مسابقه‌های ورزشی را معلومه خیلی که آگاهی دارن مسابقه‌های ورزشی را در میدان ورزشی مکتب اینترنتی مخصوص تمایلی ورزشی به نام استاد ابراهیم حسنов که بسیار میدان ورزشی برهوا است در آنجا دایر میکنیم و در شهر دوشنبه همچنین مکتب مخصوصی کمانوری در نزد مکتب 54 خیلی معلومه ابراز داشتن برای جای مشق تمرین هست. مکتب رقم 2 ورزشی که بسیار شرایط هست در اونجا مشق تمرین نموده در وقت شروع و در سپارتا همه مشق تمرین ها در همش اومده. اما به هر صورت همین عضو فیروزه زبیدова و شاگردانش عضو منتخب جمهوری تاجیکستان اوید و کمانوری هستند. درست است؟ اونها در همین جا مشق میکنند. یک چی رو قید کردن هم چگونه که معلمای مهربان قید نمودند تمام متخصصان کسبی که بودند دوره علمون نوتینجوبا رفتند. حالا آغاز گردید متخصصی نو تیار کردن. حاضر ما با پورگی متخصصای خوبی نداریم که ورزشگر تیار کنند. حاضر ما مربی آماده نموده ایستادیم تا اینکه اونها مربی کسبی شوند و در آینده ورزشگر آماده نمایند. از همه چیز اساس علمون متخصصی کسبی است و فیروزه ورزشگری کسبی هم نه. وقتی که متخصصی کسبی نیست ورزشگر تیار کردن دشوار می شود. من به کدام نقطه اشاره کرده ایستادم زیرا در دنیا عموما و در کشور ما هم استثنا نیست که بیشتر رشته های ورزش و پهلوانان انفرادی عموما ورزشکاران انفرادی از جانب سرپرستان الهیده دستگیری می شوند دستگیری می یابند. در همانجا در طول همین قدر سال آیا نمیشد مثلا با یگان سرپرست مراجعت میکردید کسی رو تکلیف میکردید همین جاها رو نشان میدادید که مثلا ما در همین حال تباه مشق و تمرین میکنیم شاید اونها برای رشته ورزشی ما چیزی میکنن. هستن نفران عالی همتی که
дилашон ба риштаҳои мухталифи варзиш месӯзад, дилашон ба варзиш месӯзад, шояд онҳоро даъват кунем. мумкин баъд аз намоиши шумо ҳисоб алоҳида кушода мешаду пайдо мешанд сарпарасту. хуб набошад, суоли матраҳ ин аст. ман ду суол дорам дар ин ҷо. суоли якум ин аст ки чӣ бояд кард, чӣ бояд кард? акнун дигар ҳоли мо ҳамин аст, ҳоли мо ҳамин аст ки дорем. мо фақат ва фақат ба воситаи имтиёз ҳамагӣ метавонем ки кимком як нафарро ба ҳиммати кумитаи миллии байналмилалии олимпӣ ба олимпиада равон кунем. ҳозир нест камонварӣ. бале ҳозир нест, аммо ҳоли мо имрӯз ҳамин аст. он чизе ки дорем ҳамин аст. акнун биёед ки якҷоя андеша кунем. чӣ бояд кард? суоли матраҳ ин аст. чӣ бояд кард? ман нахуст аз мутахассисон мехостам. марамад ман гуфтам ки проблеми асосии доғи рӯз ин дастгирӣ. дастгирии ки ва аз дастгирии куҷо? ҳукумат. хуш. дастгирии ҳукумат мо дастаҳоро пурра равон сафарбар карда наметавонем. баро ки як даста як даста агар мусобиқа равад 8 варзишгар равон кунем. ман мехостам механизми дастгирии ҳукуматро шумо мегуфтед ки ба кадом васила масалан, зеро ҳукумат барои рушди ин соҳа кӯмак мекунад, дастгирӣ мекунад, яъне механизмаш куҷост? хеле ки ман дар боло иброз намудам, барои омодагии ҳайати дастаи мунтахаби кишвар ситоди кории алоҳида таъсис ёфтааст ва он маблағҳое ки барои сафарбарӣ ё ки барои пешрафти варзиши тоҷик дар арсаи байналмилалӣ пешбинӣ шудааст, аз ҷониби ин ситод дар доираи нақшаи сеҷониба, яъне федератсия, кумитаи ҷавонон ва кумитаи миллии олимпӣ бо дар назардошти натиҷаҳои варзишии варзишгарон ва он чеҳраҳое ки мо аз онҳо умедворем натиҷаи варзишӣ тақсимбандӣ карда шудааст ин маблағгузорӣ, ки ин маблағ ҳам басанда нест барои он варзишгароне ки мо дорем аз намудҳои олимпӣ ва новобаста аз ин ҳамасола барои намуди камонварӣ маблағҳои муайян ҷудо мегарданд барои баргузор намудани мушахасан гуфта наметавонед чӣ миқдор? мушахасан барои танҳо баргузории мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ аз 100 то 150 ҳазор сомон ҷудо мешавад. танҳо барои баргузории мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ки ин ҳам маблағи кам нест. ҳамзамон барои сафарбарии варзишгарон ба арсаи байналмилалӣ дар доираи маблағҳои давлатӣ дар буҷаи муассисаҳои варзишӣ маблағ пешбинӣ мегардад ва соли 2017 ва 2018 ин варзишгарон ба якчанд чорабинии варзишӣ аз ҷониби мактаби варзишӣ ҳам сафарбар гардида буданд ва он маблағҳое ки дар маҷмӯъ барои сафарбарии варзишгарон ҷудо мегардад аз ҷониби ситоди корӣ ки дар он ҳам намояндаҳои федератсияҳо ҳастанд, ҳам сармураббиёни дастаҳои мунтахаб ҳастанд ва ҳам мутахассисони соҳа дар ин ситод шомиланд. он маблағҳо бо дар назардошти зарурати сафарбарии варзишгар ба он чорабинӣ тақсимбандӣ мегарданд ва пас чӣ гуна боз дастгирӣ лозим аст? ман барои ҳамин гуфтам ки механизмашро барои намояндаи гуфтан абдуллозода маҳмадалӣ варзишгар бояд барнома дошта бошад. дастаи мунтахаб ҳар як варзишгар мисол як даври олимпия аст, 4 сол як даври олимпия аст. аки ба дигар давлатҳои абалқудрат мо худмона баробар намекунем ва ё барои як варзишгар барои як соли тайёрӣ $250,000 то $280,000 харҷ мекунанд. барои як давраи омодагӣ як давраи як солаш вай варзишгар 7 кас тайёр мекунад. намудҳои аз духтур, аз духтури ғизо, массажист, психолог ва оператор, ҳамин 7 кас 6 кас як каса тайёр мекунанд. ҳоло ва ё роҳат мегиранд ё ки медал олимпиада меро номаълум аст. ҳар як варзишгаро анамихел дастгирӣ кунем. истеъдодо бисёр аст, ҳама намудод ҳаст. мо боварӣ дорем ки роҳат мегирем мерем агар ҳамихел дастгирӣ бошад. бисёр варзишгаро қат мекунанд, мусобиқа намеранд, машқ мекунанд, 1 сол 2 сол ки ҳеҷ ҷо намеранд, бас мекунанд меранд, тарк мекунанд башка. ки ҳавасманд кардан кор, ҳавасманд ки нест чи нест. барои натиҷа нишон додан албатта машқҳои зиёд дар кор. ин ҳар рӯза
машқҳои 8 соата 10 соата он вақт натиҷа нишон додан. Албатта шароит бешароит ҳечи гуфтанам мумкин нест. Имрӯз шукр кардан дар кор ки масалан камонҳо харида истодааст, ҳам аз тарафи кумита, ҳам аз тарафи вилоятҳо масалан камонҳои беҳтаринро харида истоданд, лекин ин камонҳо барои 1 сол бо ин камон 1 сол бо ин тиру камон 1 сол машқ мекунӣ, метавонӣ дар мусобиқа иштирок кунӣ. Бисёр варзишгарои мо камонбарон ҳозир ба мусобиқаҳои байналхалқӣ аз тарафи бизнесменон мераванд, лекин сарпарастон мераванд, лекин беҳтарин неку. Беҳтарин не ки маблағ ёфт ҳамон меравад. чӣ кунанд дигар? Лекин ҳамон шахс меравад, лекин беҳтаринҳо мемонанд. Масалан имрӯз дар моҳи ноябр дар Чимкент мусобиқаҳои байналхалқӣ шуд ки дар онҷо бисёр варзишгарони дунё омада буданд. 2 ҷавони мо Манучер Қати Умеда ҷои якумро ишғол карданд, лекин онҳоро тарбия карданд дар Курку. Масалан агар ба ё мо хӯрок надиҳем, онҳо машқ накунанд. Масалан имсол агар варзишгарои дунёро беҳтариро онҳо дар як рӯз то 1000 тир мепаронанд. Ғайр аз машқҳои ҷисмонӣ. Ин як рӯзо масалан он тренере ки мо дорем 45 дақиқа ба 400 сомон 300 сомон маблағ метаем як моҳба. Ва медонед як рӯз 1000 тир 70 метр ба чанд бор рафта омадан дар кор. Ин як рӯзи дароз. Бале. мо ин хеле шароитро надорем. Мавлавӣ мегӯяд ки наку кардан аз зиёд кардан аст. Яъне агар дар як рӯз 70 маротиб, 80 маротиб то 100 маротиб мепаронанд, фикр мекунам чиратар мешавад. Мазмуна чизе гуфтани буред. Ташаккури зиёд. Вақти гап дар бораи аз куҷо маблағ сарчашмаи маблаға мепурсем, чӣ хел мекунем, чӣ кард? Лекин мо як чиз фаромӯш мекунем, намудҳое аст ки дар Тоҷикистони мо ози варзишгаро худашон кам аст. Рақобат мобайни якдигар надоранд. Вақте ки варзише ки рақобат надорад, ки вай як варзишгар дар як вазн вай рақиб надорад. Вай мо ҳар як доф сафарбар кардани ӯ варзишгара мо наметавонем гуфта ки вай дар кадом сатҳ қарор дорад. Барои ҳамин бояд ҳар як мактаб, ҳар як мактаби варзишӣ, ҳар як федератсия бояд дар намуди бокс агар ман бигӯям 25 духтар баромад мекунад аз намуди занона. Ой наврасон кӯдакон дигар аст. Вақте ки 25 нафар дар чемпионати Тоҷикистон агар мо ҳисоб кунем дар як вазн 3 одам баромад мекунанд, 2 одам баромад мекунанд. Бе ягон рақобат ва ё метавонанд соҳиби медал шаванд. Бояд мо дар ин соат чӣ бояд кард? Барои рақобат фикр мекунам мактабҳоро зиёд кардан дар кор. Оё дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мо мактабҳои варзишӣ амал мекунанд? Ба мусобиқаҳо рафтан дар кор. Суробшо як чиро ман илова кунам. Вақте ки гап задем ки чӣ бояд кард, ҳамаи мо огаҳӣ дорем аз ҷониби ҳукумати кишвар бевосита зери сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон зина ба зина соҳаи варзиш рушд ёфта истодааст ва танҳо дар тӯли соли 2018 зиёда аз 316 иншооти варзишӣ сохта ба истифода дода шуд ва ҳамарӯза дар ин соҳа баҳри рушди инфраструктура тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ гардида истоданд. Мо бояд пеш аз ҳама мутахассисонро омода намоем то ин ки дар саросари кишвар ин риштаи варзишро эҳьё намоем ва ба ҳамин мақсадам чӣ гуна ки маълима иброз намуданд ки аз рӯи намуди камоварӣ танҳо намуди намоишӣ доир мегардад дар фестивалҳои мо. Барои чӣ? Барои он ки дар аксари шаҳру ноҳияҳомон нест ин намуди варзиш ва бо мақсади эҳьё намудан ва дарёфт намудани он ҳавасмандое ки ин намуд ба машғул мешаванд ва омода намудани мутахассисон ҳам мо ҳамчун намуди намоишӣ инро дар ҳамаи марҳилаҳои чорабинӣ баргузор менамоем ва масъулияти ифтитоҳи мактабҳои варзиширо дар шаҳру ноҳияҳо ки шумо мегӯед нест ки бар дӯст дорад? Моҳайё дар ҳамин самт ягон чораи меандешидем ё не шумо дар самти эҳьёи мактабҳои варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳо? Суробшо як дақиқа ман чӣ гуна ки иброз намудам вақте ки мо мутахассис омода намудем баъдан эҳьёи кушодани ин намуди ё он намуди варзиш ҳамчун гурӯҳи машқӣ дар дигар минтақаҳо мо фикр мекунем. ҳозир мон пас аз рафтани мутахассисони ба таҷриба як
чӣ гуна ки маълима ҳозир қайд карданд, нав 2-3 мураббӣ дар вилояти суғд онҳо омода намуданд. Дар шаҳри Душанбе ҳам ҳамчунин 2-3 мураббӣ аст ва барои ин барои мо вақт лозим аст ки мураббӣ омода намоем то ин ки фаҳмиши нодуруст аст. Мураббиро фикр мекунам ки таъмин кардан дар кор, на ин ки тайёр. ҳози вақти варзишгар тайёр кардан асту ҷоиза ба даст овардан. Наход ки варзиш то ин дараҷа дар ҳоли фано бошад ки мо аввал мутахассиса тайёр кунему баъд. хуб дар ин ҷо таъкид шуд аз ҷониби масъулини кумитаи ҷавонон варзиш ки давоми ин солҳо мо мураббӣ тайёр карда истодем. хуб худи варзишгар кай омода мешавад? ин 25 сол шид, 28 сол шид ки тайёр мекунад? ба ҳамин савол ки ҷавоб. агар хато накунам Зуҳро мо дар навор дидем узви дастаи мунтахаб аст, агар хато накунам. ки Фирӯза Зуҳро. бале Зуҳро чанд сол аст ки дар инҷо? ва дар инҷо пешниҳод шуданд ки бояд ки мо дар ноҳияҳо рушд диҳем ин навъи варзишро. вақте ки мо мебинем дар марказ узви дастаи мунтахаб дар ин ҳолат машқ мекунад, мо чӣ хел метавонем таъмин кардан дар кор? ман фикр мекунам, ин фикри шахсии ман аст. дар ин ҷо сабаб ва ҳадафи ҷамъ омадани мо ин нест ки мо якдигарро гунаҳгор кунем, дар ҳолати ногувор гузорем. ин ҳама як ватан аст, ватани мо аст, миллати тоҷик. бояд мо ин дарди мо муаррифӣ кунем. ин дарди мо аст. вақте ки мо мебинем аз шабакаҳо дигар варзишгаронро мебинем, мо аз қадду қомат, аз қувват, ман намедонам, аз зебогӣ ягон камбудӣ надорем, вале ман фикр мекунам ки ҳар яки мо камбудии асосиро ҳар яки мо медонем, намегӯем. хуш, ҳадаф ва сабаби асосии пеш нарафтан анамин аст. як. дуюмаш ки дар ин ҷо гуфтанд ки камонварӣ як навъи варз ба зумраи намудҳои варзише дохил мешавад ки яъне сину сол надорад. ин ҷо гуфтанд яъне аз сини 10 боло. ман дар бораи муҳтарам Зебуниссо Рустамова хонда будам, аз 16 солагӣ шурӯъ кардан, лекин аз 10 мешавад шурӯъ кардан. яъне давомнокиашро бинед. суробшо метавонад варзишгар то 50 зиёд, аз сини 50 зиёд дар бозиҳои олимпӣ ширкат кунад. ва хоб агар хато накунам Иларио Ди Буо қариб дар сини 50 солагӣ аз Итолиё сазовури ҷоизаи медали биринҷиро соҳиб гардида буд. яъне ягон чизи зиёдӣ лозим нест дар ин ҷо. гуфтанд ки муҳтарам Мирзоев гуфтанд дар ин ҷо ки хоб дастгирӣ кардан дар кор, маблағгузорӣ кардан дар кор. хоб кӯшиш кардем ки фаҳмем, донем ки масалан чӣ гуна дар як сол чӣ қадар маблағ ҷудо мешавад, масалан чӣ бояд кард. мо таърихи бой дорем, мо аз қадимулайём ин навъи варзишро метавонем, ин аз мо аст. бояд мо дар садри анамун варзишгарону давлатҳое ки аз ин навъи варзиш пешанд, масалан Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Италия, Кореяи Ҷанубӣ гуфтанд, барои чӣ мо намегӯем ҳамин чизро, барои чӣ мо ифшо намесозем? бисёр хуб ҷамшед, ман фикр мекунам ки як шарҳи хубам додан. усулан ҳамин аст. бархе иллатҳое ҳам ҳастанд ки онҳоро анакнун дар ҳамин майдони баҳс бояд гуфт ва рафъ кард. зеро ки бисёр хуб гуфтанд ҷамшед ки ин дарди мо ҳаст ва агар мо ба чизе муваффақ мешавем, масалан мавзунабону муваффақ шудан, ин ифтихори мо ҳаст. дуруст аст. ва агар имрӯз Фирӯза Зубайдова бо зердастонаш дар ҳамин ҳол машқ мекунанд, ин дарди мо ҳаст. биед ин дардро дар ин ҷо бигӯем, иллатро бигӯем, баъд як чизи дигар суробшо рафъаш бикунем ва боз дигар бора ифтихорманд шавем. вақте ки варзишгари тоҷик дар мусобиқаҳои ман намедонам бозиҳои олимпӣ, чемпионати ҷаҳон, чемпионати Осиё, дигар мусобиқаҳои бонуфуз ширкат меварзад, бо як меҳнат дар як ҳолати ногувор мавқеъро мегирад, ҳама номнавис мекунад худашро, гӯё саҳм дорад дар ҳамин муваффақияти ҳамин нафар. вақте ки вай кӯшиш мекунад, меравад, бенасиб мешавад, тамом, дигар ҳеҷ кас тарафдори ӯ нест. инҳоро бояд гуфт, дарк кард, фаҳмонда тавонист. вақте ман дар Чин будам, суҳбат кардам бо як варзишро, ман ҳамаи намудҳоро дӯст медорам. дар як варзишгоҳ рафтам, толори варзишӣ дӯсти ман буд дар онҷо чинӣ, ва гуфтанд ки Мавзуна Чориева бовар мекунед. ман мегӯянд ки дар бораи Мавзуна Чориева сухан мегӯяд ки чӣ гуна аст ва чӣ гуна варзишгари моро чӣ гуна мағлуб кард. а вақте ки мо проблема асосие ки дар маркази шаҳр ки инқадар аъзои дастаи мунтахаби Тоҷикистони хел мекунад, бояд мо камдиҳоро гӯем ва тавониста бошем фаҳмонда ва самаранок истифода барем. бисёр хуб.
ҷамшид ҷон ман ба дигар иштирокчиёни майдони баҳсам муроҷиат карданам бавиҷа ба бинандаҳоам ки ҳадафи мо касеро сиёҳ кардану касеро сафед кардан нест. ҳадафи мо касеро ба иззати нафсаш расидан нест. мо як ҳадаф дорем. дар майдони баҳс ҳамагӣ як ҳадаф аст. мубрамтарин масъалаҳои соҳаи варзишро дар ин ҷо мемонем то ҷои имкон онҳоро ҳал мекунем то ки варзиши мо муваффақ шавад. акнун дӯстони азиз, ман аз шумо мехостам мухтасаран ҳар яке шумо ба ҳамун саволе ки буд хоҳиш мекунем мухтасаран ҷавоб бигӯед ки чӣ бояд кард. ман аз исфандиёр хоҳиш мекардам, аз он кас шурӯъ мекунем. чӣ бояд кард бо ду ҷумла? саломат бошед. хуб, ман гумон мекунам аз ин суханҳое ки рафиқони мо гуфтанд, яъне барои на ҳама варзишгар шароите ки бо тамоми ҳастияш бошад муҳайё буд, на дар 10 сол пеш аз мо, на имрӯз. пас барои варзишгарони мо на $250,000 балки $50,000 ҳам гумон мекунам кифоя аст. фақат дар вуҷуди онҳо бедор кардани ҳамун як ҳувият ва ҳиссиёте ки мо метавонем. фақат онҳо бояд исбот кунанд ки онҳо воқеан метавонанд. бисёр хуб. фарҳод дар ин ҷо албатта ба мушоҳида гардид аз гуфтаҳои устодон ва ҳамчунин ҳамкасбони мо ки бештар варзишгарони мо аз ягон маҳорат албатта камбудӣ надоранд. мебоист масъулинро ки онҳоро дастгирӣ кунанд ва ба беҳтарин муваффақиятҳо ноил бигарданд. бисёр хуб. муҳайёбоно чӣ бояд кард? чӣ бояд кард ба андешаи шумо ҳамчун мутахассиси кумитаи кор бо ҷавонон чӣ бояд кард? ман фикр мекунам барои ин камбудиҳое ки мо имрӯз гуфтем шунидем аз рӯи ин намуди миллии варзишӣ роҳи ҳалли худашонро меёбанд ва ҳамагон медонем ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон алахусус дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои муаззами миллат ба риштаи ба ин соҳаи варзиш ҳама вақта мусоидат менамоянд, ҳама вақта дастгирӣ менамоянд. самрод чӣ бояд кард? хуб мешуд ки амин дар маҳаллаҳо ва ақаллан дар ҳар як ноҳия як толори варзишӣ тирандозии камонварӣ шуда мешуд. бисёр хуб. хуш, чӣ бояд кард? он гуфтаҳое ки мо дар боло гузаштем проблемое ки ҳаст, ман боварӣ дорам ки ҳам нафароне ки дар ҳамҷо ҳастанд мақсади ҳамон яке ки ҳамин проблемаҳо ҳал шавад, ҳамин камонварӣ боз рушд ёбад. ман боварӣ дорам ки дастгирии ҷаноби олӣ президенти кишвар эмомали раҳмон мешавад, раиси шаҳр ҳамун майдони варзиширо месозанд ба намуди варзиши камонварӣ бо маблағ бисёртар ҷудо мекунанд ва варзиши мо камонварӣ пеш меравад. чӣ бояд кард? умуман гуфтани ҳастам ки як намуди камонварӣ не, ҳамаи намудҳо имрӯз проблема якто аст ки барои машқу тамрин ҳар як варзишгар барои натиҷа нишон додан бояд ки машқи зиёд кунад. барои ин шароит лозим, барои вақт лозим ки вай ҳичи фикр накунад. масалан ҳамин интернати тарбияи ҷисмонӣ ҳаст ку бояд ки дар онҷо варзишгаро дар онҷо зиндагӣ кунанд, машқ кунанд. фақат агар имрӯз техникаи тоҷикоя бинед камонвария дар ҷаҳон мана Кореяи ҷанубӣ техникаи мо кади машқ мекунад. мо имрӯз барои чӣ надорем? мо не маркази тайёри олимпия ҳозир ташкил кардан акун фаъолият карданаш дар кор. бинобар ҳамина ба вай хӯрок дар кор, витаминизатсия, назорати тиббӣ албатта ва машқ. агар то ба машқ накунаду шароит камону тир доштагӣ набошад дар бораи натиҷа гуфтан ҳичи имкониятам нест. ҳамаи намудҳо ба ин ҳамин ҳаст. ва чӣ хеле ки медонед ҳозир таъсис дода шуд маркази омодагии олимпичиён. ин як беҳбудӣ, лекин акун намедонам ки вай чӣ хел фаъолият мекунад, чунки ҳозир таъсис кардан. ин нав таъсис аст, лекин вай бояд ки дуруст ҳақиқатан. баъд шӯъбаи дастаҳои мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст. имрӯз акнун мо медонем ки кӣ дар дастаи мунтахаб ҳаст дар ҳақиқат, чунки як баъза мешавад ки дар он ҷо имрӯз кӣ хоҳад мебахшед вилоятҳою шаҳрҳо алоҳида ба мусобиқаҳои байналмилалӣ кӣ маблағ ёфт мерад. яъне дар ин ришта як бесарусомонӣ аст. умуман ҳамаи намудҳо ба ҳамин хел, аксарияти намудҳо ба ҳамин хел ҳаст. масалан карате медонед то 13-та шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон мерафт, мегуфт ки ман дастаи мунтахаби Тоҷикистон.
медонед ҳозир акнун мо давлати соҳиби истиқлол шудем. Акнун мана ҳамин шароит ҳозир таъсис додан маркази омодагии олимпичиён, шӯъбаи дастаи мунтахаб, чунки ҳеҷ кас намедонад ки дастаи мунтахаб ки имрӯз сармураббӣ мо озод надорем. аз кадом сармураббӣ мепурсӣ ки даста тайёр мекунад? мана имрӯз мегӯятон ки ман ҳозир шунавидам ки зубайдова сармураббӣ овай фақат варзишгарои худаша мебарад ва намедонад ки мо варзишгар дорем. мана ин хеле сармураббӣ вақте ки фақат вай журнали худаша мебинад, дигар ҳеҷ касро. баъд мо мегӯем варзишгарӣ. варзиш бояд ки бовиҷдонона бошад, беҳтаринҳо бошад. агар беҳтаринҳо набошанд, ин варзиш не. варзиш бозии паси парда надорад. ҳама хенеме. имрӯз барои чи дилшод дорем? Чунки ба вай як муайян маблағ ҷудо мекунанд ки вай ҳамеша дар тамрин аст, ҳамеша дар сбор аз берун аз Тоҷикистон аст. мавзуна барои чи дар ин олимпиада иштирок накард? барои ки шароит надодем. мавзуна ҳоле наметавонист натиҷа нишон дода, метавонист, лекин мо ҳаминро накардем. мавзуна бурӯд чӣ бояд кард? чӣ кунем ки ҳол беҳ шавад? чӣ бояд кард? агар ман ҳар рӯз мегуфтам ман чемпион мешавам, ба сухан ман намешудам. ин дар амал аст. бояд ҳар як одам бояд фанати кори худ бошад, нақшаи кори худша ҳаррӯза бидонад ки чӣ бояд кард. имрӯз хеле мо дидем ин танҳо дар намуди камоварӣ нест, дар бисёр намудо аст. дар намуди бокс аст ки ман то ҳол шогирд дарс метавонам, он лавозимоти дар корӣ дар ман аст нест. федератсия кор намекунад. хай рӯз ба рӯз пеш рафтаесем, ҳаст бисёр чизои ба навшидаги ҳамо. бале барои ҳамин барои варзишгарон ҳам чунки ман варзишгари касбӣ ҳастам, барои ваё бояд мо шароит наметавонем, лекин бояд рӯҳан ҷисман ваёра бояд мо нигоҳ дорем то ҳоле ки мо ин чизоро хатогиро ислом мекунем. бисёр хуб. абдулло чӣ бояд кард? ташаккури зиёд. чӣ гуна ки мо дар боло иброз намудем, барои рушди ин ё он намуди варзиш, барои рушди ин ё он намуди варзиш пеш аз ҳама шароити мусоид бояд фароҳам овард ва боиси хушнудист ки дар заминаи анам дастгириҳои варзишпарваронаи роҳбарияти олии кишвар ҳамарӯза инфраструктураи хуб зина ба зина омода гардида истодаанд. аз ҷумла баҳри рушди намуди камоварӣ ҳам аз ҷониби ҳукумати кишвар дар барномаи махсус пешбинӣ шудааст, яъне супориши дахлдор ҳам ҳаст ки бунёд гардидани мактаби махсуси алоҳида дар шаҳри Душанбе ин дар заминаи барномаи давлатӣ ҳам оварда шудааст ва мо бояд на танҳо шаҳри Душанберо ба инобат гирем. чӣ гуна ки мавзуна Чориева иброз намуданд, дар варзиш вақте ки рақобат набошад, мо варзишгари касбиро сатҳу сифаташро баланд карда наметавонем. ба ҳамин хотир мо бояд пеш аз ҳама ин риштаи варзиш ки ҳамчун риштаи миллии варзишамон аст мегӯем, бояд дар манотиқи зиёди кишвар эҳё намоем. барои фонди махсус дар назди кумитаи миллии олимпӣ таъсис ёфтан масъалаҳо баррасӣ шуда истодаанд ва он ҷо зиёда аз 160 сарпарастҳо ҳам номнавис шудаанд ва ҳозир баррасӣ шудаанд истодааст ки ин сарпарастон чӣ кор мекунанд ва ин заминаҳои меъёрии ҳуқуқӣ барои эҳсонкорӣ таҳия гардида истодаанд. бо ба имзо расидани ин санад ва ба роҳ мондан аллакай барои ҳар як намуди варзиш имкон мешавад ки мо варзишгарони алоҳидаро дар доираи барномаи инфиродии омодагӣ барои давраи олимпӣ тамоми он пешниҳодҳо аз ҷониби сармураббиён мешавад дар назардошти муайян намудан сафарбар намоем, омодагии онҳоро таъмин намоем ва ба натиҷаи дилхоҳ бирасем. хуб устод чӣ бояд кард? хоҳиш мекунам мухтасаран чӣ бояд кард дар ҳамин ҳоле ки мо ҳастем? дар бораи ман аз соҳаи хидм як таҷриба барои рушди кинои синамои Тоҷикистон ман дар бисёри шабакаҳо баромад кардагиам ва вақте ки
дар охир назди одамои ҳамун дар кори расмӣ лозимӣ мебиём бо ҳамун чизоро мебардорам. ҳамин хеле ки якум бор мана дида истодан, якум бор ина шинида истодан. ман ба наздикӣ як чандта корхонаи давлатӣ як кор доштагӣ будам, гузаштам. шумо медонед дар он корхонаҳои расмӣ телевизорҳо ҳастанд. CNN, Евроньюз, канали Россия, лекин Тоҷикистон нест. ман дар бораи чӣ гуфтанем, он дарди диле ки имрӯз маними мардум бировардан, ҳамин як кор кардан дар кор ки ба ҳамун одамои расмӣ, ба ҳамун одамое ки ба ҳамин чизо сари кор доранд, аз ва ё вобастаи чиз рафта бирасад. Зинда бошед. бисёр олӣ. Неъматулло. сипос. нахуст бояд як барномаи вижа ва мураттаби давлатӣ таҳия шавад. барномаи рушди камонварӣ ва шояд барномаро муфассалтар бигирем, фарогиртар, барномаи рушди ҳунарҳои размии суннатӣ ки шомили камонвариву найзаандозиву чавгонбозиву ин чизо бошад. мисли ки барномаи рушди кино буд, барномаи рушди занбурпарварӣ буд, яъне таҳияи як барномаи рушди ҳунарҳои размӣ аз он ҷумла камонварӣ. ва ин барнома бояд бар мабнои хостаҳо ва ниёзҳои варзишгарон, яъне камонварон ва риёсати ҳамин федератсия таҳия шавад. яъне онҳо ба чӣ ниёз доранд, чӣ мехоҳанд. ва дар ин замина таҷрибаи кишварҳои хориҷӣ ба назар гирифта шавад. ба кӣ равона карда шуд, ба кӣ муроҷиат карда шуд, суол пайдо мешавад. ман фикр мекунам варианти сарпарастоне ки ихтиёрӣ аз худи ибтикор нишон медиҳанд, ҳамчун варианти эҳтиётӣ бошад, хуб набошадам, рӯи онҳо ҳисоб кардан дар кор нест. ин барнома бояд ба ҳукумат ва шаҳрдор пешниҳод шавад. бо он ибтикоре ки вақтҳои охир шаҳрдори мо аз худ нишон медиҳанд, дар бунёди майдончаҳои варзишию толорҳои варзишӣ даҳо майдонҳои футбол, майдонҳои мини футбол. ман бовар дорам ки ин пешниҳод агар расонида шавад, баррасӣ мешавад, қабул мешавад ва як чора андешида мешавад. дуюм, татбиқи ҳамин барнома дар музофот. мавзуна дуруст гуфтанд. ин масъала ва ин мушкилот фақат бояд ба як шаҳри душанбе ва ба як федератсияву кумитаи ҷавонон маҳдуд нашавад, хулоса нашавад. бояд ки ҳамин барнома дар музофот ва рӯстаҳо ҳам татбиқ шавад. чӣ хел? имсол ва як-ду соли оянда соли рушди деҳот аст. дар доираи ҳамин барнома бояд ки дар рӯстаҳо баъзе анъанаҳову суннатҳои ниёкон эҳё шавад. манзурам он дастгириву сарпарастие ки ба варзиши камонварӣ ҳамчун намуди олимпӣ таваҷҷӯҳ мешавад, ғайри ин ба ҳамон варзиши камонварии суннатӣ бояд эҳё шавад. чун ки дар гузашта на чандон дур чанд намуди озмунҳои мардумӣ буданд аз қабили зарбӯзӣ ва сараспа, камонварӣ аз пиёда ва аз болои асп, ки дар китоби тоҷикони водии хуфи Андреев дар ин бора ишора ҳам шудааст. бояд дар арафаи наврӯзу ҷашнҳои миллӣ ҳамин мусобиқаҳо эҳё шавад. бисёр хуб. меробҷон, хоҳиш мекунам мухтасаран чӣ бояд кард? асал мухтасар ман хоҳам гуфт, чун аллакай тамом пешниҳодҳо шуд, вале ман як чӣ мушоҳида кардам дар ин майдони баҳс ки ин муҳим аст ва ба он бояд таваҷҷӯҳ кард, ин ки ин навъи варзиш дар Тоҷикистон дар сатҳи касбӣ нест. дуруст аст? мо варзишгарони ҳирфаӣ надорем. яъне бояд ки мо бархурди ҷиддӣ кунем ба ин тамом. ҳамин аз ҳама муҳим. вақте ки ин касбӣ нест, вақте ки варзишгари ҳирфаӣ надорем, дар бораи чизои болобаланду вай гуфтан бефоида аст. ҷамшедҷон, хоҳиш мекунам. пешниҳоди мушаххаси ман мегӯям ки афсӯс ки мо зинда ҷудогон нашиносем, онгоҳ ки шиносем ки гӯем куҷо шуд. як барномаи махсус ба ҳукумат пешниҳод кардан дар кор ва ҳамун гурӯҳе ки пешниҳод мекунад амоно бовар кунонанд ва кафолат бидиҳанд ки дар ҳақиқат ҳамин ки вақте ки ҳамин чиз пешниҳод шуд, толоре ки дар ин ҷо гуфтанд ки дар ҳама толор мешавад, не, толори ҷавобгӯ ба стандарти ҷаҳонӣ барои маҳз камонварӣ пешниҳод карда шавад ва ҳамун гурӯҳ кафил бошад, кафолат диҳад. дуюмаш, зебунисо Рустамовро даъват кунам ба марказ, тамоми хоҳише ки он нафар дорад, барое ки ин нафар дар ҳамин дег ҷӯшидааст медонад, зебунисо аст, намоди ҳамин риштаи варзиш. бале, даъват карда шавад ва бевосита худаш интихоб кунад, тайёр кунад, 8 сол 2 даври олимпӣ муҳлат дода шавад ва тамоми хоҳише ки дорад бешубҳа барои варзишгарон, барои лавозимот фароҳам оварда шавад ва талаб карда шавад ки баъд аз 10 сол мо
لااقل چمپیون آسیا اوید به کمانوری میشود. مبلغی که جدا میشود ثمراناک استفاده برده شود و نظارت قطعی شود. باقی تمام. پس ما در همین حالیم و علت و کمبودی ها رو در اینجا ذکر کردیم و گفتیم و هم پیشنهاد کردیم که چی باید کرد. یعنی از این برمی آید که ما سال 2020 این سوال است کسی رو به توکیو سفربر کردن میتوانیم یا نه؟ فقط خواهش میکنیم ها یا نه؟ ها یا نه؟ بله بله بله. میتوانه ها یا نه؟ اگر دستگیر شد میشه. اگر دستگیر شود. نه ها یا نه؟ سامرود میتوانیم یا نه؟ ما حرکت میکنیم. حرکت میکنیم. امیدواریم که پیدا امیدواریم. فرهاد البته باوری داریم که ورزشکاران ما در این بازی‌ها شرکت میکنن پرچم تاجیکستان رو بالا. من رشته کمانوری رو در نظر دارم. مردم من رشته کمانوری رو در نظر در همین حالی که داریم. اسفندیار اونقدر باوری ندارم. خوب بازونه بانو. روسیه باید با ورزش این یک سوال است که برای باید ما باوری داشته باشیم نداشتن نگوییم. برای که ورزشکار این خودش به خودش یک وای داره که وای میتواند بار هیچ که ما بار نداشتیم. امروز من موضوع چوری و میشم امروز صحبت میکنم. برای همین باید به هر یک ورزشکار به هر یک شخصیت باید ما باور داشته باشیم. بسیار خوب. عبدالله باوری داریم یا نه؟ البته چگونه که موضوع امروز نمود ما امیدواریم که ورزشکاران ما از این رشته ورزش در سطح بازی‌های المپیک باز همون نتیجه‌ای که سال‌های بیشتر داشتیم نشان دهند. استاد میتوانیم کسی را سفربر کرده به توکیو؟ همگی بیشتر از 1 سال مونده است. دنیا به امید نیست. امید کردن در کار و باوری کردن در کار کردن در کار بعد از گیری کردن در کار. агар суол ин аст ки равон карда метавонем ё на ман фикр мекунам ки имконият ҳаст мумкин ҳаст аммо ба фикри ман агар суол ин гуна бошад ки бо дастоварде омада метавонем ё на фикр мекунам фурсати зиёдро бохтем. ман як чизи дигар мушоҳида кардам таваҷҷӯҳро ба як варзиш равона мекунанд ва аз ҳамон интизор мешаванд ки бояд ягон ҷоиза ба даст биёрад масалан ба зудо бартарӣ медиҳанд ба дигар намудҳои варзиш агар ози навбати камонварӣ бошад метавонем вагарна дар 4 соли оянда фикр мекунам ки навбат ба ин ришта нарасад ҳеч кор карда наметавонем. ҷамшед дастаи мунтахаба таъсис додагӣ камонварӣ ба ҳеҷ чӣ нест ягон киса дохилам кардагӣ не. من مشاهده کردم بعضی هم گفته هایی که اول میگفتن بابای موز کونه شده است. خوش دنیا با امید. انیق من گفتم میتونیم نمیشود. نمیگیریم یگون جا. انیق گفتم میتونیم. و کوتا باشد انیق شخص رفته میتونه. و انیق اشتراک باشد میرود. کوتا را گرفتن. من کفالت میدیم اکنون یگون اکستراسنس نیستم نکل نمیتونیم. خوش. دوستان عزیز و ارجمند. من اندیشه های اشتراکداران برنامه رو هم اوید آن که ما در المپیادای توکیو کسی را از رشته کمانوری سفربر کردن میتوانیم یا نه یک جایه شنیدیم. قضاوت مر شما راست. ما نشان دادیم که ما در چه حالیم در رشته کمانوری و نمایندگان کمیته جوانان نمایندگان کمیته المپی عموما رشته کمانوری اندیشه های خود را ابراز داشتند. یعنی به سوال های ما جواب گفتند که ما حال حاضر در کدام وضع و حالتیم و هم اندیشه های خود را بران ابراز داشتن که ما باید چی کار کنیم و من فکر میکنم که بعد از نشر این نمایش البته مسئولین دیگر برای بهبود بخشیدن رشته کمانوری در جمهوری کاری را خواهند کرد. دوستان عزیز در همین جا بحث اولین ما در میدان بحث از تلویزیون ورزش خاتمه می‌یابد. گوش به قمار باشید که بحث های آینده تندتر و تیزتر میشوند و باز رشته های دیگری ورزش رو در میدان بحث با مسئولین دیگر اینجا راه اندازی خواهیم کرد. در همین جا باشد میدان بحث اولین لایحه تلویزیون ورزش همچون تاک شو و انجام میرسد برای شما سربلندی و خانه آبادی را خواهانیم. خوش آمدید.